воситаи нашадор дар кадом намуда ки набошад таҳдид ба саломатии ҷомеа дорад маъруфҷон ҳамдамов сокини 61ясолаи ҷамоати деҳоти зумрати шаҳриисфара дар ба муъомилоти ғайри қонунӣ баровардани 81 гам растании нашадори банкдона гумонбар мебошад ки худ онро бо коркардҳои агротехникӣ парвариш намуда баъди пухта расидан ба фурӯш баровардааст кормандони оперативии шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри исфара бо роҳандозии фаъолияти ғайри ошкорои оперативӣ як далели парвариши ғайриқонунии растани дорои моддаи нашадори банкдонаро ошкор намуда дар натиҷа ҳашсда г мухаддароти растанигии банкдонаро аз гардиши ғайриқонунӣ мусодира карданд дар парвариш нигоҳубин ва фурӯши растаниҳои дар таркибашон моддаҳои нашаовардошта шаҳрванд ҳамдамов маъруфҷон собирҷонович соли таваллудаш ҳанду истиқоматкунандаи ҷамоати да ти зумрати шаҳри исфара гумонбар мебошад гумонбар шуда моҳи апрели соли равон панҷ бехрастании нашадори бангдонаро дар заминҳои деҳаи зумратшоҳ киш намуда коркарди агротехникӣ гузаронида ҳангоми пухта расидан онро ҷамъоварӣ ва бандубаст карда минбаъд фурӯхтааст ба ғайр аз ҳашсаду даҳ грамм бангдонаҳои бо методҳои оперативӣ аз маъруфҷон ҳамдамов мусодира шуда ҳамзамон тибқи нишондоди гумонбаршуда дар макони кишти бангдонаҳо бо се бех ниҳоли бангдона дарёфту мусодира шуда илова бар ин бо роҳнамоии охирон мавзеи парваришёбии бангдонаҳои худ рӯйро низ милисия муайян намуд тибқи фарзияи оперативӣ маъруфҷон ҳамдамов мақсад дошт дар оянда ҳосили ин бангдонаҳоро низ ба муомилот барорад айни ҳол нисбати гумонбаршуда дар асоси қисми дуи моддаи дусади кодекси ҷиноятӣ парванда ҷиноятӣ оғоз гардидааст ки таъиноти ҷазо аз рӯи ин меъёр аз п то ҳа сол пешбинӣ шудааст